Древний праздник таджикского народа, который идет со времен царя Джамшеда. Иди Навруз, ҷашни Навруз ки одатан халқи тоҷик аз омадомади баҳор аз аввали моҳи март ки аз бедоршавии табиат мебошад, халқи шарифу сарбаланд ва ободкору нақлкори тоҷик онро ҷашн мегирад. яке аз ҷашнҳои аҷдодии халқи ориёи наҷот миллати сарбаланди тоҷик мебошад. наврӯз имрӯз аз ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардид ва бо ташаббуси беусаи ибтикори пешвои миллат ба созмони яке аз созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ ки созмони милали муттаҳид ба ҳисоб меравад, ба он ҷо бо ибтикори ин шахсияти барман пешниҳод гардид ва аз тарафи созмони милали муттаҳид ҳамчун ҷашни мероси таърихиву фарҳангии тамоми дунё эътироф гардид ва яке аз ҷашнҳои бениҳоят бузург аст ки зиндашавии табиат албатта ба ҳамоии ҳамаи дӯстону пайвандонро дар назар дорад, байнобар мегирад ва бисёр як ҷашни фаромӯшнашаванда аст. наврӯз яке аз идҳои қадимтарини мардуми ориёи наҷот ва халқи тоҷик мебошад ва аз қадим мо ин идро ҳамчун яке аз муқаддастарин ид ҷашн мегирем ва то ҳол ҳам барои мо яке аз хурсандтарин ид барои мо дар мардуми тоҷик аст ки мо чунин ид дорем ва мо бо ин ид бисёр мефахрем. наврӯз яке аз рамзҳои қадимии мардуми ориёзабон аз давраи оли Сомон сар карда то имрӯза рамзи баҳор, рамзи кишту кори деҳқон ба ҳисоб меравад. наврӯз бештар аз мо аз солҳои қадим бар мо муайян ҳаст. Мо тоҷикон ба хӯрокҳои миллӣ он ба суманакпазию ба дигар ва ё бо беҳтарин хай ҷашн мегирем. аз давраи шоҳ ҷамшед пайдо шудааст ва ин то ҳозир ҳам ҳамин ҷашни наврӯз рафта истодааст. наврӯз яке аз анъаноти пасандида ва ки дорои қадомати 5000 сол аст ки қадомат торихӣ мегардад ба фарҳанги муштараки форсизабонони дунё. Дигар наврӯза гиромӣ доштанд ва фарҳанги наврӯзиро ино гиромидошт карданд.